наврӯз аз рӯи мазмун моҳият ва номи зебояш ба мардуми тоҷик иртибот доштаву имрӯз дар тамаддуни башарият мақоми махсусро соҳиб гардидааст. бо дарки масъулият дар қатори дигар ташкилоту муассисаҳои ҷумҳуриявӣ, коллективи омӯзгорон ва донишҷӯёни коллеҷи тиббии ноҳияи восеъ ҳам иди наврӯзро бо шукӯҳ ва шоҳомати хоса ҷашн гирифтанд. бахшида ба иди наврӯз дар ин муассиса ҳамоиши идона баргузор карда шуд. дар як гӯша донишҷӯён бо омода намудани таомҳои гуногун хони наврӯзӣ ҳафтсину ҳафшин сохтанд. дар ин хонаи дона кормандони ояндаи соҳаи тандурустӣ расму оинҳои миллиро инъикос намуданд. роҳбарияти коллеҷи тиббӣ ба хони оростаи донишҷӯён баҳои арзанда доданд. дар ҳамин муҳити идона барои дастовардҳои беҳтарин дар самти варзиш, тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим ва беҳтарин кадбонуҳо дар омода намудани таомҳои миллии хоси наврӯзӣ ба беҳтаринҳо аз номи роҳбарият сипосномаҳо қадрдонӣ гардиданд. ҷашни наврӯзии коллеҷи тиббии ноҳияи восеъ бо барномаи рангини пурмазмуни консертӣ ҷамъбаст гардид.